азизҷон, ба ҷои компютер беҳтараш китоб мехондӣ. холаҷон мегӯяд, ки компютер ба чашмон зиён дорад, хусусан ба кӯдакон. Лола, аз насиҳатат намондӣ. Худат китобатро хондан гир. Ман каме дигар бозӣ мекунам. баъд ба ман нақл мекунӣ, аз гуфтаҳои ту ҳамашро фаҳмида мегирам, ба дафтарчаи қади китобҳоям қайд мекунам, ки ин китобҳоро худам хондам. Не, намехонам. ту бояд худат китоб хонӣ. китоб дӯсти беҳтарин аст. Чӣ? Китоб? Нодонак, ту дар кадом аср ҳастӣ? ҳоло асри 21. дӯсти беҳтарин ин компютер аст. Компютер. ҳама чизро аз компютер меёбӣ. хоҳӣ бозӣ мекунӣ, хоҳӣ кино тамошо мекунӣ. медонӣ, ҳатто агар ягон масъаларо ҳал карда натавонӣ, аз компютер таппа тайёр меёбӣ. ҳатто холаҷон ҳам намефаҳмад. азиз, ту бо ин корат дигаронро не, худатро фиреб мекунӣ. китоб аз ҳама беҳтар аст. ман ба ту гуфтам компютер аз ҳама беҳтар аст. Не, китоб беҳтар аст. компютер гуфтам. китоб беҳтар аст. компютер. ман ба ту гуфтам, ки компютер беҳтар аст. Не, китоб беҳтар аст. компютер гуфтам. Мебояд компютерро хонӣ. бачаҳо инҷо чӣ гап аст? салом холаҷон. салом азизҷон. хайрат ки омадед холаҷон. салом холаҷон. салом лолаҷон. холаҷон, ба лола фаҳмонед, ки аз ҳама дӯсти беҳтарин ин компютер аст. вай бо ман баҳс мекунад. беҳтараш биёед барномаро оғоз мекунем. биёед. баъд кӯшиш мекунем ки муаммои шуморо ҳал намоем. хуб шудааст. шом бахайр бачаҳо. барномаи вақти хониш дар меҳмонии хонадони шумо. бачаҳо, акнун гӯед, ки дар бораи чӣ талош доред? холаҷон, ман мегӯям, ки китоб аз компютер беҳтар аст. ман бошам мегӯям, компютер аз китоб дида беҳтар аст. холаҷон, шумо гӯед, ки кадомаш беҳтар аст? ман акнун муаммои шуморо фаҳмидам. ман имрӯз як ҳикояи аҷибе барои шумо овардам. шояд ба саволи шумо дар ин ҳикоя ҷавоб пайдо шавад. шумо розӣ ҳастед, ки онро бихонем? мо розӣ. бачаҳои азиз, нависанда Азим Байзоев ба мо китобчаи кадомаш беҳтарро туҳфа кардааст. дар ин китобча дар бораи кадом ашёҳои хабаррасон беҳтар буданаш ба мо нақл карда мешавад. қаҳрамони асосии ин ҳикоя Замира аст. бале, Замира имрӯз аз хоб дер тархест. имрӯз рӯзи ягонаи ҳафта аст, ки модарҷон ӯро бедор намекунад. вай баъди наҳорӣ рӯи диван паҳлӯ зад. диванро нурҳои офтоб гарм карда буд. вай ба роҳат дароз кашид. ногаҳ гапи муаллима ба ёдаш омад. бачаҳо, рӯзҳои истироҳату иду таътил барои китобхонӣ фурсати беҳтарин аст. ӯ аз раф китоби Плутолис мурчаякро гирифта ба хондан сар кард. 2 саҳифа хонду ҳис кард, ки монда шудааст. китобро як су гузошт, ки андак дам гирад. ногоҳ аз радио овоз баромад. замираҷон, инҷо биё. замира гоҳ-гоҳ радио гӯш мекунад. мурваташро метобаду аз шабакаҳои гуногун суруду мусиқӣ, шеъру афсона мешунавад. гуфтугӯи одамон ҳам ба вай мефорад. ӯ назди радио омад. радио гуфт: дидӣ, китоб туро хаста мекунад, аммо маро ҳар қадар гӯш кунӣ, хаста намешавӣ. хоҳӣ бо ман месароӣ, хоҳӣ рақс мекунӣ, ман бароят афсона ҳам мегӯяму шеър ҳам мехонам. аз ман беҳтар дӯсте намеёбӣ. хуб, боз худат андеша бикун. замира ҳама гапҳои радиоро фаҳмид, ба ғайр аз андеша бикун. замира медонист, ки падар ба саволҳои ӯ албатта ҷавоб медиҳад. вай ба назди падар омад. ӯ пойҳояшро рӯи ҳам гузошта буд. бо дасташ сарашро такя зада менишаст. замира парешон шуд ва аз падараш пурсид: падарҷон, ба шумо чӣ шуд? андеша мекунам, духтарҷон, ҷавоб дод падараш. бачаҳо, андеша кардан чӣ аст?
андеша кардан и фикр кардан аст. дуруст. ба фикри шумо падари замира дар бораи чӣ андеша мекард? шояд дар бораи он андеша мекард ки ба писараш дар зодрӯзаш компютер тӯҳфа кунад. мехостам ки имрӯз шуморо ба боғи рӯдакӣ тамошо барам. модарат мегӯяд ки ба хонаи холаат меҳмонӣ равем. андеша мекунам ки кадомаш беҳтар аст. замира фаҳмид ки андеша кардан чӣ будааст. ӯ ба ҳуҷраи бародараш эраҷ рафт. эраҷро холаву амакаш бисёр таъриф мекунанд. одамӣ зур мешавад мегӯянд. эраҷ компютер дорад. эҳе, вай бо компютер корҳое мекунад ки одам ҳайрон мемонад. замира ҳам баъзе чизҳоро медонад. масалан, медонад ки компютерро чӣ хел равшан кардан мумкин. медонад ки чӣ хел аз компютер суруди дӯстдоштааш офтобаки манро гӯш кунад. дар компютер бозӣ ҳам карда метавонад. вай дар компютер гоҳ-гоҳ тӯи арӯсии падару модарашро ҳам тамошо мекунад. вақти хурдтар буданаш чанд бор аз модараш пурсида буд: барои чӣ маро ба тӯятон набурдед? ӯ компютерро даргиронду ба андеша рафт ки чӣ кор кунад. ногоҳ компютер ба гап даромад. бачаҳо, ба фикри шумо компютер чӣ гуфт? ба фикри ман худашро таъриф кард. ба таъриф меарзад. ба фикри ман компютер гуфт ки вай аз ҳама беҳтарин ҳост. хуб, ҳозир мебинем ки компютер чӣ гуфт. биёед. замираҷон, ба гапҳои радио бовар накун. радиоро фақат мешунавӣ. маро ҳам мешунавӣ, ҳам тамошо мекунӣ, ҳар вақт хоҳӣ бо ман бозӣ мекунӣ. ман дӯсти беҳтарини ту ҳастам. замира боз ба андеша рафт. компютер беҳтар аст ё радио? ин дам овози модарашро шунид. духтарҷон, биё, барномаи офарин сар шуд. зуд биёю бубин. замира телевизорро ҳам дӯст медорад. аз тамошои филмҳои тасвирӣ хушаш меояд. ӯ шитобон назди телевизор омад, аммо ба ҷои бачаҳо як мӯйсафед пайдо шуду гуфт: салом замираҷон, ман хурсандам ки ту ҳамчун дӯсти беҳтарин маро интихоб мекунӣ. компютер хурдакак аст, аммо маро бин, калону зебоям. ман ҳама чиз дорам: суруду рақс, филму бозиҳои гуногун. бо ман ту метавонӣ ба сафари олам бароӣ. ногоҳ барқ хомӯш шуд. замира боз рӯи диван нишаст. намедонист ки чӣ кор кунад. ин лаҳза аз як кунҷи диван садо омад: ғамгин машав замираҷон, маро бигир. ман бебарқ ҳам кор мекунам. ғизои ман фақат меҳри туст. гуфт китоб. меҳраш чӣ? пурсид замира. ҳар саҳар модарҷонат туро аз хоб бедор мекунад. ба оғӯш гирифта мебусад, хӯрок медиҳад, ба мактаб гусел мекунад. ҳамаи ин корҳо аз рӯи меҳр иҷро карда мешавад. ба касеву чизе меҳр доштан яъне дӯст доштани ӯст. вақте ки маро ба даст мегирию бо ҳавас мехонӣ, ман ҳам меҳри туро ҳис мекунам. хуб, чӣ гуфтан мехоҳӣ? боз пурсид замира. маро ба даст бигиру, саҳифаи авваламро бикушо ва бихон. гапҳои ман онҷост. замира китобро гирифту ба хондан сар кард. замираҷон, радио, компютер, телевизор, телефон чизҳои хубанд. мошин, киштӣ, ҳавопаймо ҳам ба модар коранд. медонӣ онҳоро кӣ сохтааст? одам, зуд ҷавоб дод замира. аз ҳозирҷавобии ӯ китоб ҳам хушҳол шуд. дуруст, гуфт ӯ, аммо на ҳар одам метавонад чизе бисозад. одаме ки ягон чиз месозад ё ихтироъ мекунад, олим аст. олим касест ки дониши зиёд дорад, яъне бисёр чизҳоро медонад ва манбаи дониш китоб аст. манбаъ? ин чӣ маъно дорад? хуб, маро ба даст бигиру назди тиреза бирав, гуфт китоб. мефаҳмонам ки манбаъ чӣ маънӣ дорад. замира ба назди тиреза рафт. акнун саҳифаи дигарро кушову бихон, гуфт китоб.
замира варақи китобро гардонду ба саҳифаи нав нигарист. бубин чӣ хел гули зебо! медонӣ гул чӣ гуна месабзад? дар тубакча хок ҳаст. ту ҳар рӯз ба ин хок об мерезӣ. аз тиреза ба он офтоб нур мепошад. ҳаво ба гул имкон медиҳад ки нафас кашад. агар инҳо набошанд гул хушк мешавад. хоку обу офтобу ҳаво манбаи нашъу намои ҳамин гул аст. дидӣ замираҷон, китоб боз ба гап даромад. ҳар саҳифаи ман ба ту як чизи нав ёд медиҳад, донишатро меафзояд. замира китобро бо ду даст ба сандуқи дилаш фишурд. бо меҳру муҳаббат зери лаб гуфт: радио, компютер, телевизор ҳама чизҳои хубанд, аммо ту чизи дигарӣ. дунёи беҳтарини ман туӣ. китоб. азизҷон, лабай лола, лабай акнун фаҳмидед ки чӣ беҳтар будааст? гуфтам ку китоб беҳтар аз ҳама аст. аз китоб дар бораи тамоми ҳодисаҳо маълумот мегирем. бале, ман ҳамроҳи дугонаҳоям китобхониро дӯст медорем. офарин лолаҷон. китобҳои афсонаҳои якдигарро гирифта мехонем ва ба якдигар нақл мекунем. хайр шуд таърифро сар накун. фаҳмидам ки китоб аз ҳама беҳтар будааст, лекин компютер ҳам бад нест. ҳамин хел не холаҷон? офарин бачаҳо, офарин. азизҷон, донистан ва кор карда тавонистан бо компютер ҳам хуб аст, аммо агар ту онро самаранок истифода барӣ, ин боз беҳтар мешавад. масалан, метавонӣ китобҳои электрониро аз компютер пайдо карда бихонӣ. ҳамин хел? бале, бачаҳои азиз, суханҳои муаллимаро фаромӯш накунед, ки гуфта буд рӯзҳои истироҳатию иду таътил барои китобхонӣ фурсати беҳтарин аст. офарин лолаҷон, офарин. мо боварӣ дорем ки шумо бештар китоб мехонед. бо шумо будем ман, моҳпайкар, азиз ва лола. хайр, то барномаҳои оянда. хайр.